салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Футболи клубӣ айни ҳол якчанд рӯз дам мегирад аз сабабе ки бозиҳои тими мунтахабҳо мегузарад. ҳамин тавр бозингароне ки дар тимҳои аврупоӣ ҳунарнамоӣ мекунанд дар бозиҳои лигаи миллатҳои уефа бозӣ хоҳанд кард. бозингарони Америкаи Лотинӣ бошад дар бозиҳои квалификатсионӣ барои ҷоми ҷоҳони 2022 ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Масалан, дина рӯз Месси ва Суарез дар аэропорт якҷоя буданд ва чӣ хеле ки маълум шуд, футболбозон ба самолиёти шахсии Месси ба бозиҳои тими худ мераванд. Лекин ба мо шумо бисёртар бозии Ювентус бо Барселона дар Лигаи Чемпионҳо шавқовартар аст ки ин бозӣ 28 октябр мегузарад. махсусан барои ин бозӣ бисёри тренерҳо ва бозингарон дар рӯзаи охир гап заданд ва гуфтанд ки дар ин рақобат Киро дастгирӣ хоҳанд кард. дар ин бора низ Луис Суарез комментарияи худро дод. дар маҷмӯъ имрӯз ба шумо мехоҳам интервюи Суарез ва дигар бозингарони машҳур ва тренерҳоро нишон диҳам ки онҳо дар бораи рақобати Месси ва Роналдо чӣ фикр доранд. лекин пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эҳтимолнокист. бародарон, барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди Барса соҳиби 6,5 рубл шавед. дастгирии шумо, пешравии мо. акнун мо бошад мегузарем ба интервюи тренерон ва футболбозон. Барселона ва Ювентус дар як гурӯҳ афтоданд ва ҳамин хел мо як бори дигар рақобати Мессиро бо Роналдо мебинем. ин рақобат Лигаи Чемпионҳоро дигар мекунад. ҳамаи одамони ҷаҳон мехоҳанд ин бозиро тамошо кунанд. агар Динамо Киев ва Францварес ҷойҳои сеюму чорумро ишғол намоянд, то Юве ва Барселона бояд барои ғолибияти Лигаи Чемпионҳо рақобат банданд. бисёри одамон мегӯянд ки баъди рафтани Роналдо аз Испания Месси натиҷаи голҳояш камтар паст шудааст. барои ҳамин ин шанси беҳтарин аст ки онҳо як бори дигар худро нишон диҳанд вақте ки онҳо боз бо якдигар во мехӯранд. байни онҳо ҳамавақт дуэли шавқовар мегузашт ки ин чиз дигар бозингаронро мотиватсия медод. бо тамоми қалбам Барселонаро дастгирӣ мекунам ва онҳо бояд дар бозиҳои гурӯҳӣ худро ба дараҷаи олӣ нишон диҳанд то ин ки дар мобайни сезон ба худ боварӣ пайдо кунанд. Ювентус дар Италия аз ҳама беҳтарин аст, лекин як бор шумо фикр кунед ки Ювентус дар Аврупо бе Роналдо чӣ кор хоҳад кард? бале, Роналдо барои онҳо чиптаи бахт аст. як бор охирон бозии онҳоро дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Лион назар кунед, дар он ҷо Роналдо аз ҳама беҳтарин буд. дар бораи Барселона бошад ҳаминро гуфтаниам ки даста айни ҳол дар ҳолати хуб қарор надорад аз ҷиҳати дохилӣ, лекин бо омадани Куман Барса имрӯзо хуб ҳунарнамоӣ мекунад. дар ҳама ҳолат Барселона мемонад. Лионел Месси бошад Лионел Месси. Барселона ҳамавақт довталаби Лигаи Чемпионҳо аст. чӣ хеле ки имрӯзо Роналд Куман Барселонаро идора мекунад, барои мухлисон аз сари нав умед мебахшад. ман фикр дорам ки дар ин мавсим Барселона ҳамаи шансро дорад ки барои ҳамаи трофеҳо рақобат бандад. ман чанд маротиба гуфтам ки кадом дастаҳо дар 10 солаи охир беҳтарин мебошанд. инҳо Ювентус, Бавария ва Барселона аст. ин се дастаи беҳтарини Аврупо. барои чӣ? барои он ки онҳо ҳар сезон дар чемпионатҳо ғолиби трофея мешаванд. барои ҳамин онҳо беҳтаринанд. мо наметавонем ба онҳо наздик шавем, барои он ки ин хело мушкил аст. дар бораи рақобати Барса Ювентус бошад ҳаминро гуфтаниам ки Барселона дар гурӯҳ аз Ювентус як зина боло ҷо мегирад, аммо боварӣ дорам ки ҳардуи даста ба плей-офф мебароянд. агар ин хел нашавад, онҳо 100 миллион мухлисонро ғамгин мекунанд. дӯстон, барои мухлисони Барселона мо телеграм канал кушодем ки дар он ҷо ҳар рӯз хабарҳои мебароянд ки дар YouTube нест. ба ссилкаи описания буда дароед ва бо мо ҳамроҳ шавед. рақобати Криштиану Роналдо бо Месси дар Лигаи Чемпионҳо ин беҳтарин чизе аст ки дар жеребьёвка рух дод барои мухлисони тамоми дунё. боварӣ дорам ки ҳардуи дастаҳо ба плей-оффи турнир мебароянд. ман ҳар яки онҳоро дастгирӣ мекунам. бале, дар Барселона ҳозир мушкилӣ вуҷуд дорад, аммо дар он ҷо Лионел Месси аст. ин рақобати беҳтарин бозингарони ҷаҳон хоҳад буд. дар ин рӯзҳои мушкил Месси ва Барселонаро барори кор хоҳонам, ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дар дохили кишвар. бозии Ювентус Барселона ин хуб аст ки дар бозиҳои гурӯҳӣ моро ин хел бозии беҳтарин интизор аст. фикр мекунам мухлисон ин ду бозиро баҳои хос медиҳанд. Ювентус беҳтарин дастае аст ки мехоҳам ҳамчун мухлис дастгирӣ кунам, аммо дар Барселона ман бисёр дӯст дорам. барои ҳамин ман хело хушбахт мешудам агар онҳо ғолиб бароянд. ба ҳамин видеои имрӯза тамом дӯстон. шумо чӣ фикр доред? Барселона дар ин гурӯҳ дар ҷои чандум қарор мегирад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед ва агар мушкил набошад, ин видеоро ба дӯстони худ равон кунед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.